Алейкум, дӯстон. Чӣ мебинед? Телефони Samsung Galaxy A95, цвети сафедаш, 4 ба 64 память дора, 50 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка. Иними тағому харидорӣ кард. Ати Itel A70. Itel A70, 13 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, 4 ба 256 память дора, нархи 8,5 ҳазора, нархи Samsung боша 10,5 ҳазора. Ими тағому гирифтагай, а яктаи дига заказ кардагай, ҳозир овардаистанд, сета подарка мегирад таға. Подаркаш чӣ мебарад, буги? Руд намея, бра, руд намея. Буги. Сета ди. Сета. Сета. Make sure. Ку, бикшен. Хоб. Чӣ? Фен. Якта фен. Ваще. Powerbank 10 000 мача. Powerbank. И наушники AirPods Pro MT32, якта интери наушник. Хоб, якта интери наушник биромад. Ку, фен. Якта интери фен. Ва якта powerbanки интери. Тағада подарка, рӯзои нағз истифода кунед.